ассалому алайкум довталабони азиз. Чун ҳар вақтина такрор мекунам, аввал пеш аз дидани видео качество просмотра аз телефони худ баланд кунед, зеро качество видео ба телефони ман ё ин ки ба ман вобастагӣ надорад, вай аз шумо вобастагӣ дорад. барои ҳамон аз телефони худ баланд кунед. баъдан чӣ қадаре ки лайк ва подписация бисёр шавад, ҳамон қадар тестҳои минбаъда бо ҷавобҳояш дар канали маркази омӯзиши азимиён ҷойгир карда мешавад. имрӯз аз тести 48 то тести 85 дида мебароем. рафтем. тести 48. шерхӯрони ҳамроҳакдор дар кадом давра пайдо шудаанд? А вариант юра нодуруст, б вариант бур дуруст. ҷавоби дуруст б вариант бур, с вариант карбон нодуруст, д вариант палеоген нодуруст. тести 49. аввалин растаниҳои пӯшида тухм яъне гулдорон дар кадом давра пайдо шуданд? А вариант карбон яъне ангисанг нодуруст, б вариант триас нодуруст, с вариант юра дуруст. ҷавоби тести 49 с вариант юра, д ҷавоб бур нодуруст. тести 50. аввалин растаниҳои сӯзанбарг дар кадом давра пайдо шуданд? А вариант карбон дуруст аст, б вариант бур нодуруст, с вариант юра нодуруст, д вариант триас нодуруст. яъне ҷавоби тести 50 А вариант. тести 51. фази аввалини митозро муайян намоед. А вариант телофаза нодуруст аст, ин фази охирон. б вариант профаза дуруст аст, фази аввалини митоз профаза. с вариант анафаза нодуруст, д вариант метафаза нодуруст аст. тести 52. фази охирини митозро муайян намоед. А вариант телофаза дуруст аст, фази охирин ин телофаза аст. б вариант профаза нодуруст, ин фази аввалин. с вариант метафаза нодуруст аст, д вариант анафаза нодуруст аст. тести 53. дар кадом давраи сикли ҳаётӣ дучандшавии КДН ба амал меояд? А вариант профаза нодуруст, б вариант анафаза нодуруст, с вариант телофаза нодуруст, д вариант интерфаза дуруст. зеро дар интерфаза дар фази с фаза дучандшавии КДН ба амал меояд. тести 54. кадом ангиштоб яъне карбогидрат скелети берунаи буғумпойҳоро ҳосил мекунад? А вариант оҳар нодуруст аст, ин вазифаи захиравӣ дорад. б вариант гликоген нодуруст аст, ин вазифаи захиравӣ дорад. с вариант хитин дуруст аст. ҳамин хитин яъне карбогидради даробҳалнашавандаи полисахарид дар скелети берунии буғумпойҳо дида мешавад ва ҳосил мекунад. хуб, д вариант селюлёза нодуруст аст, зеро он дар растаниҳо дида мешавад. тести 55. ангиштоби захиравии ҳуҷайрии ҳайвонот чӣ ном дорад? А вариант глюкоза нодуруст аст. глюкоза ин қанди ангур вазифаи энергетикаро дорад. б вариант хитин нодуруст аст. хитин ин чӣ хеле ки ҳозир дар тести гузашта гуфтем, рӯйпӯши бадани буғумпойҳоро ҳосил мекунад ва вазифаи муҳофизатро дорад. с вариант галактоза нодуруст аст. галактоза ин қанди шир вазифаи энергетикаро дорад. д вариант гликоген ҷавоби дуруст. д вариант гликоген вазифаи захиравиро иҷро мекунад. тести 56. кадом ангиштоб ба таркиби лаблабӯи қанд дохил аст? довталабони азиз, аслан ин тест такрор шудааст. агар шумо тести шашумро нигоҳ кунед, бо тести 56 як хел аст. яъне мо дар тести 6
таъкид сохтем ки ҷавоби ин тест сахароза, яъне эс вариант дар тести ҳозирии мо ба эс вариант мувофиқ меояд. Сахароза ин қанди лаблабон, А вариант галактоза ин қанди шир, Б вариант рибоза ин қанди пахол, Д вариант фруктоза ин қанди меваҷот мебошад. Тести 57. дуршавии аломатҳое ки ба пайдоиши намудҳо варда мерасонад чӣ меноманд? А вариант дивергенсия. ҷавоби дуруст А вариант, яъне дуршавии аломатҳо ки намудҳои нав пайдо мекунанд. Б вариант конвергенсия, ҷавоби нодуруст. С вариант эволюсия, нодуруст. Д вариант мутатсия, нодуруст. Тести 58. гуногунии генетикии намудро кадом ҳодиса ба вуҷуд меоранд? А вариант мутатсия ва афзоиши ҷинсӣ, дуруст аст. Анамин мутатсия ва афзоиши ҷинсӣ гуногунии генетикии намудро ба вуҷуд меоранд. Б вариант эволюсия ва афзоиши нашвӣ, нодуруст аст. Ҳар ду ҷавоб нодуруст. С вариант адаптатсия ва афзоиши ғайриҷинсӣ, ҳар ду ҷавоб нодуруст аст. Д вариант шароити абиётию биётӣ, ҳар ду ҷавоб нодуруст аст. Тести 59. дар натиҷаи рақобати байни даррандаҳо як қисми онҳо лошахӯр шуда, қисми дигарашон ба зиндагӣ дар об ё дарахт гузаштанд. Ин мисоли кадом ҳодиса аст? А вариант эволюсия, нодуруст. Эволюсия ин пешравӣ. Б вариант конвергенсия, нодуруст. Конвергенсия ин аломатҳои наздикшавӣ. С вариант мутатсия, нодуруст аст. Д вариант дивергенсия. ҷавоби дуруст Д вариант дивергенсия. Тести 60. дар ҳуҷайраи эукариотӣ мавҷудияти кадом қисм ҳатмӣ аст? А вариант ядро. ҷавоби дуруст А вариант ядро. Барои чӣ? барои он ки савол дар ҳуҷайраҳои эукариот. Эукариот чист? он организмое ки дар онҳо ядро дида мешавад. аз ҳамин сабабам ин қисмати асосии ҳатми он мебошад. барои ҳамун ҷавоби дуруст А вариант ядро. Б вариант ядроча, нодуруст. С вариант қамчинак, нодуруст. Д вариант лизосома, нодуруст. Тести 61. генҳо дар кадом қисми ҳуҷайра ҷойгиранд? А вариант ситоплазма, нодуруст. Б вариант митохондрия, нодуруст. С вариант ҷилди ҳуҷайра, нодуруст. Д вариант хромосома, дуруст. генҳо дар хромосома, яъне дар локус ҷой гирифтаанд. Тести 62. маркази ахбори ҳуҷайраи эукариотиро муайян кунед. А вариант митохондрия, нодуруст, зеро ки ин вазифаи захиракуниро иҷро мекунад. Б вариант ядро, дуруст. ҳамин ҷои ахбори марказӣ дар эукариотҳо ин ядро аст. Б вариант ситоплазма, нодуруст, зеро ситоплазма тамоми органҳои муттаҳид мекунад. Д вариант сентриола, нодуруст, зеро сентриола яъне маркази ҳуҷайра ин дар афзоиш иштирок мекунад. Тести 63. сафедаҳо, полисахаридҳо ва чарбҳое ки дар мембрани тури эндоплазмавӣ синтез мешаванд ба чӣ ворид мешаванд? А вариант лизосома, нодуруст. Б вариант рибосома, нодуруст. С вариант маҷмӯи голҷи. ҷавоби дуруст С вариант маҷмӯи голҷи. Д вариант митохондрия, нодуруст. Тести 64. органеллае ки аз ду ҳиссачаи силиндршакл иборат буда нисбати якдигар бо кунҷи рост ҷойгиранд, муайян кунед. А вариант маркази ҳуҷайра. ҷавоби дуруст А вариант маркази ҳуҷайра. ҳақиқатан ҳамун ҳиссачаҳое дорад ки муқобили аниқтараш банчаҳое дорад ки муқобили якдигар бо кунҷи рост меистанд. Б вариант митохондрия, нодуруст. С вариант лизосома, нодуруст. Д вариант рибосома. баъзе довталабон ҳатто рибосома интихоб карданашон мумкин, зеро ки рибосома низ аз ду ҳиссачӣ иборад, лекин онҳо дар кунҷи рост муқобили якдигар ҷойгир нестанд.
тести 65 кадом сохтори ҳуҷайра энергияи ҳамин намудҳои фаъолияти ҳуҷайраҳоро таъмин месозад? А вариант КРН нодуруст, Б вариант КДН нодуруст, ҳар дуюм вазифаи гузарондан ва нигоҳдории ахбори сиро иҷро мекунанд. С вариант АТФ дуруст, анамин АТФ вазифаи захира кардан яъне дар сохторҳои ҳуҷайра энергияи нигоҳдориро иҷро мекунад. Д вариант АДФ нодуруст аст. тести 66 маҷмӯи мутатсияҳои рецессивӣ дар генофонди намуд чӣ ном дорад? А вариант ранги пинҳонсоз нодуруст аст. Б вариант захираҳои тағйирпазирии ирсӣ дуруст. ҷавоби дуруст Б вариант. С вариант намуд ҳосилшавӣ нодуруст аст. Д вариант гибридшавӣ нодуруст аст. тести 67 бартари пайдо кардани организмро дар мубориза барои ҳаёт чӣ таъмин мекунад? А вариант мутатсия нодуруст аст. Б вариант намуд ҳосилшавӣ нодуруст аст. С вариант ранги пинҳонсоз дуруст. Анамин ҳаёт ба бартари пайдо кардан ба ранги пинҳонсоз вобастагӣ дорад. Д вариант тағйирпазирии ирсӣ нодуруст аст. тести 68 равандҳои генетикӣ автоматие ки дар чанд насли популятсия бо таъсири омилҳои тасодуфӣ ба амал омада боиси тағйирёбии миқдори генҳо мешавад чӣ ном дорад? А вариант мубориза барои ҳаёт нодуруст. Б вариант интихоби ҷинсӣ нодуруст. С вариант интихоби табиӣ нодуруст. Д вариант дрейфи генҳо. ҷавоби дуруст Д вариант дрейфи генҳо. тести 69 кадом элементҳоро дар якҷоягӣ бо макроэлементҳо биоэлементҳо меноманд? А вариант натрий ва калий нодуруст. Б вариант фосфор ва сулфур дуруст. ҷавоби дуруст Б вариант яъне фосфор ва сулфур. С вариант хлор ва калий нодуруст. Д вариант фосфор ва натрий нодуруст. тести 70 кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? А вариант калсий фосфор оксиген йод нодуруст. Б вариант фтор карбон гидроген нитроген нодуруст. С вариант гидроген оксиген карбон нитроген дуруст. ҷавоби дуруст С вариант, чунки қисми асоси макроэлементҳои айнан ҳамин элементҳо ташкил мекунад. Д вариант нитроген оксиген мис сулфур нодуруст аст. тести 71 мувофиқи қонуниятҳои омурӣ дар гибридҳои дигетерозиготӣ кадом навъҳои гамета бо миқдори баробар ба вуҷуд меоянд? А вариант дар ин ҷо дар ин чорта ҷавоби аз ҳама дуруст ин С вариант, яъне ки аз дигетерозиготҳо ай калон Б калон ай хурд Б хурд ай хурд Б калон ай хурд Б хурд, яъне ки ҷавоби дуруст С вариант. дар видеоҳои минбаъда тарзи кори ана ҳамин тести 71ро ҷойгир мекунам. тести 72 қонуни ҳамшаклии наслҳои якуми гибридиро боз чӣ гуна қонун меноманд? А вариант комбинатсия нодуруст аст, ин қонуни сеюм. Б вариант доминантӣ дуруст аст, қонуни ҳамшаклиро яъне монандиро инчунин доминантӣ низ мегӯянд. С вариант таҷзия нодуруст, ин қонуни дуюм аст. Д вариант тозагии гаметаҳо тамоман нодуруст аст. тести 73 қоидаи тозагии гаметаҳоро кадом олим муайян кард? А вариант Кембер нодуруст аст, ин қонуни монандии ҷанинҳои муайян намудааст. Б вариант Грегор Мендел дуруст аст. ҷавоби дуруст Б вариант Грегор Мендел. С вариант Т Морган нодуруст аст, Морган қонуни марганоидро ба вуҷуд овардааст. Д вариант Гуго Дерферис нодуруст аст, зеро он асосгузори назария мутатсионӣ мебошад. тести 74 кадом сафедаҳо вазифаи муҳофизатиро иҷро менамоянд? А вариант фибриноген ва иммуноглобулинҳо дуруст. ҷавоби дуруст айнан А вариант.
б вариант гемоглобин ва глобулин ҳо нодуруст. гемоглобин вазифаи кашонидан яъне нақлиётиро иҷро мекунад. с вариант миозин ва албумин ҳо нодуруст. миозин дар мушакҳо ва албумин бошад, вазифаи захираро иҷро мекунад. д вариант актин ва глобулин ҳо нодуруст. актин ин вазифаи ҳаракати механикии мушакро таъмин мекунад. тести 75. самти эволюсионие ки ба соддашавии организм оварда мерасонад. а вариант катагенез. дуруст аст. ҷавоби дуруст а вариант. ката ба поён, генез инкишоф. барои ҳамон ба поён яъне соддашавиро маълум мекунад. б вариант арогенез нодуруст аст, зеро арогенез ин араморфоз яъне баръакс мураккабшавӣ мебошад. с вариант дивергенсия нодуруст. дивергенсия дуршавии аломатҳо. д вариант аллогенез нодуруст. аллогенез ин идиодаптатсия яъне мутобиқшавиро нишон медиҳад. тести 76. дар равиши эволюсия пайдо шудани мутобиқате ки дараҷаи мукаммалии организми зиндаро баланд мекунад чӣ ном дорад? дараҷаи мукаммалии организми зиндаро баланд мекунад. баланд кунад яъне ки баръакси тести 75. яъне а вариант катагенез нодуруст чунки ин соддашавӣ. б вариант дивергенсия нодуруст чунки дивергенсия ин дуршавии аломатҳо. с вариант арогенез. ҷавоби дуруст арогенез яъне ки мураккабшавӣ яъне дараҷаи мукаммалӣ баланд мекунад. д вариант аллогенез нодуруст аст. зеро аллогенез ин мутобиқшавӣ мебошад. яке аз самтҳои эволюсия ки идиодаптатсияҳоро идиодаптатсияи пайдошудая пайравӣ мекунад яъне ҳамроҳӣ мекунад. барои ҳамин ҷавоби д низ нодуруст аст. тести 78. кадом организмҳо рефлекс надоранд? дар ин ҷавоб маълум аст ки се варианте ҳаст ки варианти а масалан нармтанҳо дар инҳо рефлекс ҳаст чунки системи асаб доранд. б вариант растаниҳо нодуруст аст. аниқтараш ҷавоби дуруст ҷавоби б чӯа? ино системи асаб надоранд, барои ҳамон рефлекс дида намешавад. с вариант хазандаҳо нодуруст аст, зеро дар инҳо системи асаб ҳаст, инчунин рефлекс аст. д вариант кирмҳо нодуруст аст, зеро дар кирмҳо системи асаб ҳаст, рефлекс дида мешавад. тести 79. тропизм тарзи муайяни сабзиш яъне афзоиш буда танҳо ба чӣ хос аст? тропизм асосан барои растаниҳо хос аст. маълум аст ки се ҷавоб ҷавоби ҳайвонӣ яъне ҷавобҳои а, б, д. танҳо ҷавоби с растанӣ яъне ҷавоби дуруст с вариант. тести 80. дар организмҳое ки рефлекс надоранд кадом система мавҷуд нест? рефлекс ки набошад яъне маънош ин ки асаб нест. инҷо ҷавоби мо ба дурустмандагӣ ин ҷавоби а системи асаб яъне ҷавобҳои б, с, д ки дигар системаҳо нишон дода шудааст ҷавобҳои нодуруст мебошанд. тести 81. раванди пайдошавии ҷанини ду қабатаро чӣ меноманд? а вариант онтогенез нодуруст ин инкишоф фардӣ. б вариант бластола нодуруст ин ҷанини як қабата. с вариант органогенез нодуруст ин инкишофи узво. д вариант гастрола дуруст аст. ҷавоби дуруст д вариант гастрола. тести 82. аз кадом қисми ҷанин ҳангоми тафриқашавӣ бофтаи мушак, бофтаи пайвандӣ, системаи гардиши хун, гурдаҳо ва ғадудҳои ҷинсӣ ташаккул меёбанд? а вариант эктодерма нодуруст аст. б вариант эндодерма нодуруст аст. маълум аст ки довталабон системаи гардиши хун, гурдаҳо ино одатан дар ҳайвонҳое мавҷуданд ки онҳо ҳайвонҳои сеқабата мебошанд. табиӣ ки ҷавобҳои а ва б нодуруст аст. яъне ҷавоби дуруст с вариант мезодерма ҳайвонҳое ки организмое ки онҳо қабати сеюмин яъне мезодермаро доранд. д ҷавоб парда нодуруст аст. тести 83. ба таркиби нуклеотидҳои КРН кадом ангиштоб дохил мешавад? а вариант глюкоза нодуруст аст. глюкоза ин қанди ангур.
глюкоза вазифаи захираиро иҷро мекунад, аз ҳамин сабаб дар КРН нест. Б вариант рибоза дуруст аст. Ҷавоби дуруст Б вариант рибоза карбогидроти КРН рибоза ном дорад. С вариант дезокси рибоза нодуруст аст. Агар саволи мо КДН мебуд, ҷавоби дуруст С вариант мешуд. Аз сабаби ки КРН ҷавоби дуруст Б вариант яъне рибоза. Д вариант галактоза нодуруст аст. Ин қанди шер ин вазифаи энергетикиро иҷро мекунад. Вазифаи гузарондани ахбори рисӣ ё ин ки нигаҳдорӣ надорад.